Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар маркази шаҳри Ваҳдат қарор дорем, назди чораҳаи Файзобод. Аз ин тараф роҳ ба сӯи Файзобод мешавад. Дар ин ҷо чораҳаи Файзобод, ҷои маршруткаи Файзобод ва болотар равем, ҳайкали Модар мешавад. Хонаи имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. мана ҳамин бинои навастройкаи зебои элитни мебошад, ки иборат аз 12 ошшона. хонаи имрӯзамон дар сеюм ошшонааш ҷойгир аст. тамошобинони гиромӣ, мана ҳамин дари подъезд мебошад. бениҳоят як бинои зебо. подъезди хона бинед чӣ қадар зебо мебошад. лифтам ҳаст ва мана ҳамин хонаи имрӯзаамон мебошад. баъди сабти хона подъездша хушутар нишон медиҳем дӯстони азиз. хеле ки мебинед дарҳои босифат мебошанд дӯстони азиз. ду хонага бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар сеюм ошшонаи бинои навастройка. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона ва дуюм ҳуҷра. хона ҷойгир аст дар чораҳаи Файзобод, маркази шаҳри Ваҳдат. минтақаи бениҳоят хуб аст. мактаб, садик, спортзал ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона мебошанд. чӣ хеле ки мебинед хона пад абой тайёр аст. ва инҷо тамошобинони гиромӣ, ошхона мебошад, тиреза дорад. дӯстони азиз, бино дар ҳақиқат бинои зебо ва бинои босифат мебошад. элит ниям гӯем хато намекунем. дар минтақаи хуб аз 12 ошшона иборат аст. хона дар ошшонаи беҳтарин, яъне дар сеюм ошшона ҷойгир аст. метавонед ин ҷоя ҷои кладовка кунед дӯстони азиз. ягон хел шкаф карда чизҳои худатонро монед. ва инҷо охирон ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи хона бошад 270 000 сомонӣ. доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 3421 мебошанд. ватсап доранд. рақамҳои расияам ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. бинои беҳтарин дар минтақаи беҳтарин. марҳамат дӯстони азиз. ҳозир бошад подъезда як каме хубтар нишон медиҳем. чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, ҷои прихошкаи калон дорад барои ҳамчун ҷои пояфзолмонӣ, ҷои курткамонӣ. ва марҳамат худи подъезди зебо. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.